Парвина Шукурлоева овозхони машҳуру гумгаштаи саҳнаи тоҷик пас аз хомӯшиҳои суруди нави худро дар шабакаи YouTube нашр кардааст. Шукурлоева суруди ҷадиди худро таҳти унвони Султони дилу ҷонам сабт ва пешкаши мухлисон кард. Тамом бинандагони Хабар-Тиҷи лайк мондаро фаромӯш накунед ва дар комментария ҳатман нависед. ва чӣ хеле ки мебинем суруди нави Парвина Шукурлоева Султони дилу ҷонам рӯзи 14 декабр нашр шуда. То имрӯз онҳоро беш аз 25 000 кас гӯш карда, 800 корбар писанду садҳо каси дигар зери он шаҳр навиштанд. фақат бештари мухлисон аз бозгашти Парвина, ки солҳост аз чашми мухлисонаш дур аст, изҳори хушнудӣ карда ҳунари волои ӯро қайд карданд. Парвинаҷон, дер суруд эҷод мекунӣ, вале пурмазмуну оромкунандаи қалбҳо. аз саҳна дур нарав, зеро саҳна санъаткоре ба мисли шуморо меписандад, навиштааст корбарӣ. Парвина Шукурлоева саронандаи саршиноси тоҷик, ки ҳолост аз саҳнаи санъат дур аст. пеш аз бо сароидани сурудҳо ба забони тоҷикӣ ва русӣ миёни мардуми тоҷикон шӯҳрат дошт. пеш аз Парвина соли 2017 суруде таҳти унвони муҳаббат сабт карда буд, ки аз ҷониби ҳаводорони ҳунараш бисёр хуш пазируфта шуд. ва ин буд суруди видеои имрӯзаи мо. дӯстони азиз, шумо чӣ фикр доред? Парвина Шукурлоева ин солҳо куҷо буд? Чаро сабт накард ин сурудҳо? ҳатман нависед дар комментария.